дар дораи эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушд бахшидани сатҳу сифати зиндагии мардуми рӯстонишин заминаи мусоид фароҳам овард. Бо ҳидояти асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар ҳама ҷамъиятҳои деҳоти ноҳияи Ванҷ вусъати тоза пайдо кард. Сохтмони пули мошингузар дар болои рудхонаи Ванҷоб дар ҷамъияти деҳоти Ҷовидон бо маблағгузории Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон идома дошта дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. бунёди пули мошингузар ба зиммаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Аҳмадиён вогузор шуда, корҳои кафшергарӣ дар иншооти барои деҳотиён муҳим дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Дарозии кӯпруки мошингард 75 метрро дар бар гирифта, иқтидори борбардориаш 15 тоннаро ташкил медиҳад. Сохтмони пул аз соли 2012 инҷониб оғоз гардида, тибқи лоиҳа барои бунёди иншоот 4 миллион сомонӣ ихтисос дода шудааст, ки ҳамчун тӯҳфаи арзишманди пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзҳои ҷашни муқаддаси кишвар 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Бо дастгирии Худоёрзода Худоёр, вазири нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон имкон дод, ки корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ аз тарафи рости соҳил идома пайдо карда, бо кашондани сангҳои калонҳаҷм корҳои соҳилбандиро вусъати тоза бахшид. Бо истифода аз 4 техникаи роҳсозӣ масъулини соҳа дар масофаи 70 метр корҳои соҳилмустаҳкамкуниро идома медиҳанд. Муҳандисону роҳсозони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Аҳмадиён ҳамвора талош доранд, ки корҳои соҳилмустаҳкамкуниро дар фурсати кӯтоҳтарин ба анҷом расонанд. ҷаҳду талошҳои мутахассисони ҷамъияти мазкур бар он равона гардидааст, ки корҳои соҳилмустаҳкамкуниро то моҳи июни соли ҷорӣ пурра ба анҷом расонанду пеши роҳи баландшавии сатҳи оби Ванҷобро ҷилавгирӣ созанд. Зеро меъёри оби дарёи саркаши Ванҷоб дар фасли тобистон зиёд гардида, ба иншооти сохташаванда хисорот ворид насозад. маҳз ҳамин аст, ки кормандони ҷамъияти мазкур ҳамвора мекӯшанд, ки корҳои соҳилбандиро ҷавобгӯ ба талаботи замон ба анҷом расонанд, то пули сохташаванда садсолаҳо ба сокинони ҷамъияти деҳоти Ҷовидони ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хизмати бедариғ расонад. гарчанде пули мазкур сохтмонаш имрӯзҳо ба анҷом расида бошад ҳам, вале аз тарафи чапи соҳил барои сохтмони роҳ ниёз ба дастгирии Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон дорад. дар сурате ки роҳҳои аз ҳар ду ҷониб ба пул пайвастшаванда, ки соли оянда маблағгузории он пешгӯӣ шудааст, дастгирӣ пайдо намояд, умеди мардум бар он аст, ки дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 29-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. бошандагони ҷамъияти деҳоти Ҷовидони ноҳияи Ванҷ 12 сол ин ҷониб сохтмони пули мошингузарро интизорӣ мекашанд, ки баъди бунёди роҳҳои ба пул пайвастшаванда метавонад мушкилоти солиёни сол доштаи бошандагони ин ҷамъиятро аз миён бардорад. беш аз 35 хонаводаи деҳаи потови ҷамъияти деҳоти Ҷовидони ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сипосгузории хешро баробарияти олии кишвар баён медоранд, зеро бо ҳидояти асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корияшон ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои аз миён бардоштани мушкилоти сокинони ин ҷамоат сохтмони пули мошингузарро ба маврид хонда ба масъулини соҳа барои бунёди он дастур доданд. ин пули мошингузар имрӯзҳо дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта, ки баъди ба итмом расидани роҳҳои ба иншоот пайвастшаванда орзуи деринтизори рӯстонишинон маҳз дар замони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷомаи амал хоҳад пӯшид.